барои чӣ Роналдо аллакай зур шуда? Ай Шевченко, Марадона ва дигар легендаҳои серия А. Ҳозир мо муқоиса мекунем натиҷаҳои топ футболбозонро дар аввалин сезонашон дар чемпионати Италия. Ҳамада салом дӯстон, шумо қарор доред дар канали Фут бародарон. Ман админи 11 бозингар Муҳаммад Гаиров ва ман админи майдон тиҷӣ бошад Мирзоёр Гаиров. чихеле ки аз сарлавҳаи видео фаҳмидем, имрӯз гап мезанем дар бораи легендаи ҳозираи футбол Криштиану Роналдо ва дар ним сезон дар чемпионати Италия кадом легендаҳоро гузашт. Дар ягон ҷо баъз зур шидем, мо бошад сар мекунем. Трансфери Криштиану Роналдо аз Реал ба Ювентус аз ҳама трансфери баланд буд дар тобистони гузашта. Чӣ хеле ки медонем бозингари португалӣ ҷавон нашуда истодааст, лекин ӯ то ҳозир яке аз футболбозони беҳтарини ҷаҳон мебошад ва Роналдо мехоҳад ки то охири карьерааш ҳамин хел монад. Бисёр аналитикҳо ва экспертҳо прогноз доданд ки Роналдо дар Италия бозии худро нишон дода наметавонад, чӣ хеле ки ӯ дар Испания нишон медод. Онҳо мегуфтанд дар Италия футбол ҳимоявӣ мебошад, рақибон бошад ӯро дар майдон сахттар пешвоз мегиранд. Лекин баъди ними сезон бозингари португалӣ нишон дод ки ӯ метавонад бозии худро дар серия А нишон диҳад ва дар ҳар як бозӣ гол занад. Ҳозир Роналдо дар ҳисоби худ 14 гол дорад, ки ӯ 19 бозӣ гузарондааст дар серия А. Ӯ ба Ювентус ба монанди лидер ва бомбардири даста омад. Барои ҳамин Роналдо дар ним сезон бисёр гол зад нисбат дигар легендаҳои футбол дар чемпионати Италия дар як даври сезониашон. Муқоиса мекунем. Рафтем. ҷои панҷум Марко Ван Бастен. Ван Бастен ба Италия соли 1987 рафт. ӯ аввал дар Аякс бозӣ мекард, лекин Милан бозингарро аҳамият дода ба дастаи худ овард. Лекин якум сезони ӯ дар серия А на он қадар хуб гузашт. Дар якум давра бомбардир тавонист як гол занад. Баъд ин чанд қадар травма дошт ва бозӣ намекард. Баъди баргаштан аз травма ба майдон Ван Бастен тавонист 2 гол занад. яке аз голҳояш ба дарвозаи Наполи буд, ки Милан бо ҳисоби 3-2 ғолиб шуд ва ин рақобат чемпиони Италияро муайян кард, барое ки Наполи ва Милан дар он вақт байни худ барои чемпион шудан рақобат мекарданд. Дар охир Милан чемпион шуд. Ван Бастен бошад дар он сезон дар 11 бозӣ ҳамагӣ 3 гол зад. ҷои чорум Зинедин Зидан. соли 1996 Ювентус тавонист яке аз полузашиники зури ҷаҳонро Зинедин Зиданро аз дастаи Бордо ба дастаи худ биёрад, ки ӯ на танҳо легендаи серия А, балки дар тамоми футбол шуд. Зизу дар як сезонаш на он қадар бисёр гол мезад. Дар ним сезон бозингари фаронсавӣ ҳамагӣ 3 гол зада буд. Дар он сезон бошад 29 бозӣ карда 5 гол задааст. асосан вазифаи ӯ голзанӣ набуд. Ба ғайр аз Зизу дар Ювентус буданд бозингароне ки гол мезаданд. Туринҳо дар охир чемпиони Италия шуданд сезони 1996-1997 ва бомбардири он сезон бо 24 голаш Филипп Инзаги шуд аз Аталанта, ки ӯ тобистон ба Ювентус гузашт. ҷои сеюм Габриел Батистута. Галиадори аргентинавӣ ба Италия соли 1991 рафт аз Бока Хуниорс. Якум дастаи Габриел дар Италия Фиорентина шуд, лекин мутобиқшавии бозингар на он қадар хуб гузашт. Дар якум давраи сезон бозингар ҳамагӣ 3 гол зад ва бисёр мухлисони Фиорентина шубҳа пайдо карданд ки ӯ дар ҳақиқатан ҳамлагари хуб набудааст. Лекин ҳама дигаргун шуд баъди сарф шудани дуюм давраи сезон. Батистута дар дуюм давра 10 гол зад ва сезонро бо 13 гол дар 27 бозӣ ба анҷом расонид. Фиорентина дар он сезон дар ҷадвал дар 12-ум ҷо қарор гирифт. Габриел бошад дар рӯи хати бомбардирон 5-ум ҷо шуд. ҷои дуюм Андрей Шевченко. истеъдоди Динамо ба Милан баъди Евросезони хуб барои киевиҳо соли 1998-1999 гузашт. барои бозингари украинӣ расанерҳо 25 миллион доллар доданд ва ӯ тез ба даста мутобиқ шуд. Дар якум даври сезонӣ Шевченко 11 гол зад. Дар дуюм даври чемпионат бошад Андре бо 13 голи дигар зад. Дар охир ӯ дар 32 бозӣ 24 гол ба дарвозаи ҳариф зад. Шевченко бомбардири он сезон шуд дар серия А, лекин Милан дар ҷадвал дар 3-ум ҷо қарор гирифт. ӯ аз якум ҷо аз Латсио 11 хол қафо буд. аз дуюм ҷо бошад аз Ювентус 10 хол. ҷои якум Диего Марадона.
бозингари оли ҷаноби аргентинави ба Наполи соли 1984 гузашт. Неаполитаниҳо барои харидани шартномаи Марадона ба Барселона 7.6 миллион доллар доданд, лекин стораи аргентинӣ натонист пачка гол занад. Дар якум даври сезон дар ҳисоби Марадона ҳамагӣ 6 гол буд. Вазъият беҳтар гардид баъди дуюм даври сезон. Марадона 8 голи дигар зад ва ба дарвозаи Латсио хетрик кард ки бозӣ 4-0 ба анҷом расид. Лекин бозии хуби Марадона ба Наполи ёрдам нарасонд ки онҳо дар Еврокубок афтанд. Дар ҷадвали холҳо даста сезонро дар 8-ум ҷо тамом кард. дӯстон, инҳо буданд муқоисакунии Роналдо бо легендаҳои серия А. агар ин видео 600 лайк гирад, қисми дуюмша ба наздикӣ мебарорем. агар не, ҳеҷ гап не, ай пушти дигар барномаҳо мешем. ҳатман дар канал подписатсия кунед ки видеоҳои шавқовари ояндара дар вақтш тамошо кунед. Бо шумо буданд Гайруфҳо. Хайр.